мардум ҳамамон як даст шавем, ҳамамон агар даст ба дасти якдигар ночем бақувват шавем, иншоаллоҳ худованд бузургай, худованд яктол бузургай, иншоаллоҳ мои ҳашарота гум мекунем. салом алайкум ба тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон. аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талаб дорем ки акай Иззат Амона фавран озод кунанд. озодӣ ба акай Иззат Амон, озодӣ ба Иззат Амон, ба падари муҳоҷирон озодӣ мехоҳем. ҳама каса бачо озодӣ ба Иззат Амон, озодӣ. Иззат Амон, озодӣ ба Иззат Амон, ба Иззат Амон, озодӣ, озодӣ, озодӣ. На ба як Иззат Амон, ба тамоми шерои наре ки дар турмаанд бегуноҳ. ҳашароти дар сари ин мардуми тоҷик омадагӣ ба хубӣ даф шав, даф шав, даф шав, даф шав. бес вай беномусай. тамоми мардум вай чанд боро гуфтагиам, вай беномусай, намефаҳмай хеле гапора. яки бародаро, мо ҳамамон 2 миллион 3 миллион бача то қадар Россия дигар давлатҳо, мо агар ҳамамон якҷоя шавем, айрӯи бекорӣ айғарибӣ меоям. она шобара дар Тоҷикистон нуни хӯрданӣ нестай, мардума кашида хизмат бурдеста, хизмати тира кунем, хизмати ихтирота кунем. мардум ҳамамон як даст шавем, ҳамамон агар даст ба дасти якдигар ночем бақувват шавем, иншоаллоҳ худованд бузургай, худованд яктол бузургай, иншоаллоҳ мои ҳашарота гум мекунем. ҳеҷ маҳал натарсем. мардум ба худо ҳам тарсидам. як барбар кира бурдам, ном шояд дунгуромад як бародар қишқори қурбонӣ маем гуфт, қурбонӣ мешидагӣ, ҳава дида як барбар талхакафида. мардум ба номи худо кам натарсе ҳеҷ маҳал. худованд дар тори сар монад, чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. агар сӯзад шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. мо аллоҳ дорем, ҳеҷка натарсе бачаҳом. худованд ёру мададгортон. иншоаллоҳ нест мекунем ҳашарота. иншоаллоҳ мардум якҷо мешем, иншоаллоҳ якҷо мешем, ин ҳашарота нобуд мекунем. иншоаллоҳ.